Ассалому алейкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Ҳайнами барачаҳо сар мекунем. Тақа ино чанд сми? Неҷа бош қушқорои сортавой будай. Чанд сми ака? Як гӯсфанди дугонигзой. Чанд сми тақа? Мегири ака. Ягон муомила кунед охи савдо шава. Араш кунед охи айбайн. Моли сортавой чорни пёста. Бачаш мода ҳай. На я тедиган усада будай. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Канали пешинамон канали Деҳқонбачаи Хуросонӣ буд. Дӯстони азиз, ба сабабҳои гуногун у канала официал накардан натавонистем. Ҳеҷ гапе надорад иншоаллоҳ. Канали нав шикоядагем дӯстони азиз бо номи Шодали Хуросонӣ. Ин номи худам аст. Иншоаллоҳ инаш официал аст. Дӯстони азиз, дар канал бидроин. Обуна шавед иншоаллоҳ. Аз наворҳои нав ба нави мо, аз молбозор ва аз наворҳое ки молҳоро мегузорем тамошо кунед. Иншоаллоҳ бехабар намонед. Дастгира фаромӯш накунед дӯстони азиз. Навори пурра молбозора дар канали нав мондагӣ ҳастам. Бидроин тамошо кунед иншоаллоҳ. Хайр дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошен. Ай шумо фақат дастгирӣ аз мо иншоаллоҳ пеш равӣ. Хайр дӯстони азиз. Як наворча кардагиён барои каналда даромадан тамошо кунед. Бидроин обуна шавед дӯстон. Ман дӯстони азиз ба YouTube медроем. Поиска мешиқем. Дар поиск менависем Шодали Хуросонӣ. Поиска мешиқем. Ман дӯстони азиз биромад канали мо. Пройти на канала мешиқем. Тамошо кунед дӯстони азиз, наворҳои нав ба нави мо ва навори пурраи ҳамин рӯза молбозор. Тамошо кунед дӯстони азиз. Май болода ишора мешиқем. Мана дар боло ишора мешиқем. Кадоме ки мақсад моли фурӯшӣ дошта боша, ба Telegram, ба WhatsApp муроҷиат кунед. Иншоаллоh дар муддати кӯтоҳ навор мекунем. Пешниҳоди бинандагон мекунем. Иншоаллоh ба савдо мерава. Навори молбозор. Ассалому алейкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак барои шумо аз нарху навои молбозори ноҳияи Хуросон уялӣ як навор мекунем. Тамошо кунед. Нарх навои боқӣ дар амони худо бошед дӯстони азиз то наворҳои оянда.